ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. Видеои имрӯзаи мо дар бораи қонуни нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расида, яъне ки якчанд рӯз пеш мо навор кардем, гуфтем ки қонуни нав биромад барои шаҳрвандое ки дар нақлиётҳои мусофиркаш роҳгироро пардохт намекунанд, ҷаримашон мекунанд. Вале дар ӯ навормон мо маблаға гуфтагӣ набудем ки чанд миқдор ҷаримашон мекунанд, барое ки дар уҷа навиштагӣ набуд, маълумот набуд. Вале имрӯз дар ана ҳамин мақсад маълумоти нав дохил кардан миқдори ҷаримара барои шахсиятҳое ки дар нақлиётҳои мусофиркаш савор мешаванд ё ки кӯдакони бо худ аз синни 5 солара дар бар мегиранд, барои ӯ кӯдакои аз 5 сола боло роҳгиро пардохт намекунанд, ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад. Мутобиқи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои ҳар як шаҳрванде ки ҳамин кирдора ба амал меёра 14 сомонӣ ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад. Ва бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бародарони азиз, имрӯз мо тасмим гирифтем ки саволҳое ки дар Инстаграм ба мо равон кардагиянд, махсус дар сайти худмон, мо тасмим гирифтем ки ба ана ҳамон саволҳо ҷавоб гардонем, чунки аз сабаби тангӣ кардани вақтмон мо дар Инстаграм камтар ба саволҳои мардум ҷавоб медодем, вале ана ҳамин рӯз хушбахтона зиёда аз 50 саволдиҳандаро мо саволашона ҷавоб додем ва ҳозир ба тариқи навор саволҳои боқимондаша мехонем. Бародарони азиз, Кипер 1808 навистай: салом акаи Сорбон, ака канали мара реклама мекунӣ, чанд блогерои худмона гуфтам 5000 меган, аммо аз сабаби дар Тоҷикистон буданам и шароита надорам. Бародари азиз, номи каналта ё ки ссилкаша равон ки иншааллоҳ ки дар барномаи оянда як реклама мекунем. Судайс навистай: як савол доштам. Ма гражданини Россияям, не ки прописка кардагӣ нестам, метавонам Москва рафта? Бародари азиз, прописка кардани ту ҳатмия, барое ки прописка надошта бошӣ ти яъне ки ҷои истиқомат надорӣ. Барои ҷои истиқомат надоштан ту дар уҷа ба монеаҳо дучор мешавӣ, яъне ки ягон ҷода ту кор дуромаданӣ мешавӣ, аз ту прописное мепурсанд, ё ки барои прописка надоштана тура ҷарима таъин мекунанд. Бародар Абдулҳақов навистай: ака пеш аз карантин Россияда ма барои гражданство шидан документома супоридам ва ба Тоҷикистон омадам. Раҳо маҳкам шид, ҳозир паспорти российским биромадай. Ма чихе ҳозир ба Россия рафта гирифта метавонам? Ту метавонӣ ки ба воситаи сайти госуслуги Российской Федератсия ё ки ба воситаи ҳамин посольствои Россия дар шаҳри Душанбе муроҷиат кунӣ, ариза пешниҳод кунӣ ва агар ки иҷоза додан метавонӣ ба Россия бравӣ ва гражданствои худта бигирӣ. Бародар Собиров Амирҷон нависай: салом алайкум, ака номеро тате як чи пурсимта. Бародарони азиз, мо дар видеоҳо таъкид мекунем ки рақами телефон напурсен, вале агар саволи шахсӣ дошта бошен дар Инстаграм махсус бинависен. Ба ҳамин хотир чи саволи дошта бошен бинависен дар ҳар куҷое ки мо таъкид мекунем ва иншааллоҳ ки мо ҳамаи саволҳои шуморо мехонем, комментарияҳои ҳамаи шуморо бародар ман мехонам. Зафарҷон навистай: мара дар Россия дар сари чамбарак маст қапидан, 17 000 русӣ штраф карданд. Не ки ман штрафа наспоридам, омадам Тоҷикистон. Ҳоли дар Тоҷикистон барои тасмаи бехатарӣ правама гирифтанд. Чӣ кор кунам? Ҳоли ба гуфти шумо ма дар Россия ришат шидагӣ бошам, дар Тоҷикистон нам ришатам ё ин ки не? Илтимос саволда ҷавоб бигардон, раҳмат. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои тасмаи бехатарӣ, бародари азиз, на он қадар ҷаримаи калон дорад ва дар Федератсияи Россия барои маст қапидан 17 000 штраф ки карда бошанд ва ту ҷаримаро пардохт накардагӣ бошӣ, албатта ки ришат шидагӣ ҳастӣ. Нурулло 1582 нависай: салом алайкум акаи Сорбон, ҳамин саволи мара бихонед. Поезд кай кушода мешава? Агар нашава через Узбекистон рафта мешава ё ин ки не? ҷавоб гардонед. Бародарони азиз, дар аввалан раҳмат ки дар бораи ҳамин савол додӣ, чунки ирам яке аз мавзӯъҳои муҳиме, барое ки мо танҳо дар бораи парвозҳо суҳбат мекунем, дар бораи роҳи оҳан ягон бор суҳбат гузарондагӣ нестем.
барои роҳи оҳан кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, танҳо дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон поезд рафту омад мекунад. Мисол мегирем, агар аз Регар ба Душанбе ё аз Душанбе ба Регар ана ҳамин хел байни дохилии худаш фақат аму поезд ҳаракат мекунад ва берун аз Тоҷикистон ҳоло муқаррар кардагӣ нестанд ки поездҳо ҳаракатшон ба роҳ монда шавад. Ва дар мавриде ки ту мегӯӣ ба поезд Узбекистон равиву баъдан ба Тоҷикистон, мутаассифона бародари азиз, ин кирдора ба амал оварда наметавонӣ, чунки сарҳадҳо байни Узбекистон ва Тоҷикистон мақсад кушода шудагӣ нест, границаҳош маҳкаме бародари азиз. Ва мо дар як видеомон қайд кардем ки парвозҳои ҷумҳурии Узбекистон бо Тоҷикистон кушода мешавад. Дар иҷа вақте ки парвозҳоро кушода мекунанд бародарони азиз, бисёр чизҳоро ба назар мегиранд. Мисол мегирем, агар ҷумҳурии Тоҷикистон бо Дубай кушода шудагӣ, ҷумҳурии Тоҷикистон бо Турсия кушода шудагӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон бо Хитой кушода шудагӣ ва бо Узбекистон тасмим гирифтанд кушода кунанд, лекин дар ҳолате ки бояд кушода кунанд, вайҳо як чиза ба назар мегиранд ки мисол мегирем ҳозир бо Хитой кушода шудагӣ ҳастай, лекин аз сабаби кам талабот буданаш парвозҳоро муқаррар кардагӣ нестанд. Боз як мисоли оддӣ биёрем бародарони азиз ки вақте ки Тоҷикистону Хитой кушода шудагӣ ва талабгор нестаю 5-6 одам мерава барои билет муроҷиат мекунад, дар ин ҳолат мутаассифона парвоза муқаррар намекунанд, чунки самолёт аз ҷумҳурии Тоҷикистон бо 5 одам ё ки 10 одам ба як шаҳри дигар ин парвоз карданаш ғайриимкон аст ва аз сабаби талабот набудан ва аз сабаби боз дигар чизҳо ҳамин парвозҳоро, яъне ки чиптаҳоро муқаррар кардагӣ нестанд ки ба кадом рӯза фурӯхта мешаванд. Боз бародарони азиз, як мисоли дигар меёрем. Фарз кардем имрӯз 4 ноябр ва дар аэропортҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар мекунанд ки рӯзи 10 ноябр як парвоз ба шаҳри Хитой, ба ҷумҳурии Хитой, вале то 10 ноябр мутаассифона ягон талабгор ҷамъ намешавад, ягон кас билет намехарад. Ба ҳамин хотир рӯзи парвоза бародарони азиз муқаррар кардагӣ нестанд, вале ба Дубай ки рафту омад камтар бисёртар, ба ҳамин хотир дар тӯли як ҳафта як маротиба муқаррар кардагианд парвози аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Дубай. бародарони азиз, мутаассифона дар инстаграми мо бисёр нафаро бо тариқи галасавои смс роӣ мекунанд. Мо мутаассифона мо айни ҳол вайҳоро гӯш карда наметавонем, чунки мақсад мо надорем аму калонкае ки овозаш баланд бубураяву савола гӯш кунем ва шуморо гӯш кунем, ҷавоб гардонем. Ба ҳамин хотир боқӣ мондаша иншааллоҳ ки ман худам гӯш мекунам дар инстаграм ҳамаи саволотона боз ҷавобтон мегардонам ё ки ҳамин хел бо тариқи видео ҳамаша мехонам, саволотона гӯш мекунам, бо ягон видеои дигар пешкаши шумо мегардонам. Дар канали Юристи Ҷ обуна шудана фаромӯш намекунем ва видеоҳои нав ба нави моро интизор бошем. ҳазор раҳмати хидмат мерасонам ба ҳар як нафаре ки моро дастгирӣ мекунад ва ба канали мо боварӣ мекунад. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.